Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб бинависед ва бовар карда билет мехарем. Боше ҳама вақт ай ҳаматон миннатдорум. Имрӯз ростӣ хостем ки комментариҳое ки дар видеои пештара нависта будем, мисол саволҳое ки мепурсиден, мисол WhatsApp-ам дар дасти бародаромам бисёр вақтҳо ҷавоб наметавонам бигем, хато намекунем. Хостам дар комментариҳо ҷавоб гардонам ва пешаи видеора сар кардан номерома мемонам. Барои билет метавонед ки муроҷиат кунед. Ай 8 то 11 шава иншаллоҳ ҳаракат мекунем, ҷавоб гардонем ва билетотона арзонтар бигирем. Ва пешаи комментариҳои хондан як чизи дигара хабаррасонтон кунам ки нархи навои билет бигем Ай Россия ба Тоҷикистон рафтан моҳи августда ҳамин моҳ арзонае, моҳи сентябр қиматае. Шояд наздик шава қиматтар шава, шояд наздик шава арзонтар шава, ҳичи гуфтан наметонем. Ва ай Тоҷикистон омадан бигем моҳи ҳамин моҳ қиматае, моҳи оянда дар сентябрда арзонтаре бигем да. Ва барои нарх наво метавонед пурсем, бо мехонем комментариҳора. Салому алейкум бародар, ма патент ма продлит кардам, ҳамаша споридам, гирифтан да гуфтан дита штраф дорӣ, надодан. Патента 4 моҳ мешава, рафтан да ғам наметиҳам. Мисол бародарҷон, ай сабаби мисол анализот безе бироя наметиҳам патента, лекин худут гуфтагӣ ки ай сабаби дита штраф дошта бошем, мумкине ки запрет навиез дошта бошем, барои ҳамон додагӣ нестам. Мисол рафтанда агар дар раҳрӯ документ проверка накунам ё ки мисол аэропорта беташвиш то ҳамҷара бирасен мақсад, вақти регистратсия гузаштен таможняя гузаштанда шуморо намегардонанд, ғам наметиҳам. Ва барои ай дамадед ва даромадан мисол ҳаст ай чанд видеом да гуфтагим ки акаи Фаррух одамои бедокумента медурора. Ай аэропорт вунук оварам, як бародар қати суҳбат кардем, гуфт мисол ягонташ ки запрет навиез боша, мақсад медуроремша, штоби ки документ проверка накуна. А Жуковский худаш хай проверка надора, шерметова рости кам рафта омад мекунем. Барои кӯдакҳо загранпаспорт дар кора ё ки не? Агар ки мисол ай Россия ба Тоҷикистон бигем ки дигар шаҳрҳо парвоз куне дар корай, ё загранпаспорт мегирем, мисол ямоҳам боша, ясолам боша, 7 солам боша, загранпаспорт дар корай. Агар надошта бошана дастурочна рафтанӣ боше, возвращение народ намегирем, мерем. Лекин вақти внутренний парвоз кунем, мисол Россия ба Россия, мешава ки ба ҳамон метристкаш билет бигирем. Симкарта қарздор боша, аэропорта ғам наметиҳам. Не, беташвиш бародаро, ҳаин сабаб ягон касда проблема шидагӣ нестае. Хоб чӣ ба Иркутска намеген, Новосибирска намеген, Красноярска намеген? Як бори дига бахшиш мепурсам. Мисол эхе бигирем, агар ҳамаи шаҳрҳоя бигирем, видео 20 минут мешава, фикр мекунам ки неинтересна бад мешава. Лекин метавонем ки ай кадом шаҳр ба кадом шаҳре боша, дар WhatsApp-ам зан занед, пурсем. Салому алейкум, 20 да чанд май. Анами да гуфтанӣ будам ки бисёри бародарҳо дар комментария менависанд ки салому алейкум, 20 да чанд май. Мисол ҳамира ман намедонам ай киҷо боша. Мисол чемай комментария да нависам барои нарх навои билета пурсидан, WhatsApp да нависем беҳтарин мешава. Ҳар як видеомда номерома мемонам, бо бигем ки дар комментарияша мемонам, чемай комментарияда дар номеро пурсен беҳтарин мешава. Ассалому алейкум акай Абдулло, дар бораи пулро аз аэропорт гузарондан аз 10,000 боло мегуфтем ва рубл ё доллар фарқашро мегуфтем ва ба Тоҷикистон даровардан доллари зиёд, мисол 500,000 доллар чӣ мушкилиҳо дорад? Пешшакир Аҳмад, дӯсти азизам бошед. Ва бале, мисол бе декларатсия то 10,000 доллара баровардан мумкин ай. Ай ӯ ки зиёд шид, декларатсия мекунем, мисол сари пули зиёдӣ пул месупорем ки штоби ки ҳечи нагам. Ва як чиз дига ки нафарҳое ки паспортҳошона гум кардагиян ё ки бигем ки
пас бошон дар ов ғалидагиҳое ки дар даридаги боша ҳамин одамҳоро мегардонанд. хубтараш ки возвращение народина бигирен беташвиштар мерен. возвращение народина 1 моҳ вақт дора. агар ки гирифтен мисол набуромадем бо метонем ки бо продлит кунем ва беташвиш мебуроем мерен. ва нафарҳое ки мегӯянд печати фаршивӣ дорем граница перескат карданда чӣ хел мешавад, дар чанд видео монда будам, баъзеҳо дида будам, баъзеҳо надида будам. мерен печатҳои фаршивиро аннулировать мекунам ва бо медурен миен документ мекунем спокойнатар мегарде. боқӣ паноҳи аллоҳ сарбаланд хонаобод боше, дар ки ҷой боше набоше боше.